салом тамошобинони азиз, бо шумо ҳастам ҳабибулло қудратов. дарси имрӯзаи мо мавзӯи Collocation мебошад. Collocation яке аз қисматҳои муҳими омӯзиши забони англисӣ ба ҳисоб меравад. Collocation гуфта гурӯҳи калимаҳоро мегӯяд, ки одатан якҷоя омада як маънои хосро ифода мекунад. Масалан, вақте ки шумо ба англисӣ гап мезанед, бояд калимаҳои мувофиқро дар ҳам гузошта, яъне ба мисли соҳибзаблонҳо гап занед. Гарчанде баъзе вақт мо ба англисӣ гап мезанем, калимаҳои номувофиқро якҷо мегузорем. дар он вақте ки мардум сухани моро мефаҳмад, ки мо чиро дар назар дорем, аммо ин ғайритабиӣ менамояд. барои ҳамин агар хоҳед ки ба мисли соҳибзаблонҳо озод, равон ва дуруст гап занед, мавзӯи Collocationро бояд бидонед. ин хеле муҳим аст. масалан, агар ягон кас гӯяд ки хато кардан ба англисӣ чӣ хел мешавад, варианти аз ҳама дурусти он to make a mistake. To make a mistake. хато кардан, иштибоҳ кардан. аммо аксарияти мардум, онҳое ки яъне англисиро хуб намедонанд, истифода мебаранд to do a mistake. барои ҳамин мо бояд Collocationҳоро хуб азёд кунем. мисоли дигар, a big decision. баъзеҳо истифода мебаранд a large decision, ки ин тамоман ғайритабиӣ аст ва нодуруст аст. хуб, биёед мавзӯи худро идома медиҳем. дар забони англисӣ 7 гурӯҳи Collocation мавҷуд аст. гурӯҳи якум, verb plus noun, яъне феъл ҳамроҳи ягон исм. мисол, break the law. break the law, қонуншиканӣ кардан, ҳуқуқро вайрон кардан. гурӯҳи дуюм, adverb plus adjective, яъне ки зарф ҳамроҳи ягон сифат. мисол, utterly stupid. utterly stupid, яъне ки тамоман беақл, тамоман содда. гурӯҳи сеюм, adjective plus noun, яъне сифат ҳамроҳи исм. heavy rain ё ки heavy snow, борони сахт ё ки барфи сахт. noun plus noun, метавонад исм ҳамроҳи исм ояд. мисол, 3 bars of soap, 3 тикка собун ё ки 3 дона собун. гурӯҳи навбатӣ, noun plus verb. мисол, plane took off, тайёра парвоз кард. гурӯҳи навбатӣ, verb plus expression with preposition, яъне ки феъл ва ҳамроҳи ягон пешоянд. burst into tears. burst into tears, гирья кардан ё ки гирён шудан. гурӯҳи аз ҳама охирон, verb plus adverb. fully understand, яъне пурра фаҳмидан. хуб, тамошобинони азиз, ин буд як маълумоти мухтасар дар бораи Collocationҳо. дар имрӯзаи видео мо якчанд Collocationҳои беҳад муҳимро ва серкорбурди ҳаррӯзаро ҳамроҳи феъли to do аз назар мегузаронем. биёед рафтем. якум, do business, яъне тиҷорат кардан. мисол, it's been a pleasure to do business with you. бо шумо тиҷорат кардан хеле хуш буд. варианти дуруст, do business. дар баъзе маврид мо мешунавем ки мардум истифода мебаранд make business, ки ғайритабиӣ аст, яъне нодуруст аст. do a course, курс гирифтан, курс омӯхтан. I want to do a course in math. ман мехоҳам курси математикаро омӯзам. do a deal. do a deal, шартнома кардан. The two companies have recently done a major deal. ҳарду ширкат ахиран як сӯзишномаи бузург анҷом доданд. do a favor, барои касе коре кардан, яъне кӯмак кардан. Can you do a favor for me? барои ман як кор карда метавонед ё ки маро кӯмак карда метавонед. do a good ё ки great ё ки terrible job, кори хуб кардан ё ки кори олӣ кардан ё ки кори даҳшатнок кардан. He may be able to do a good job, but I doubt it. ӯ шояд тавонад як кори хубе кунад, аммо ман шубҳа дорам. do a report, гузориш додан ё ки гузориш навиштан. Could you do a report for me? метавонед барои ман гузориш диҳед?
do anything, do something, do everything. ягон чиз кардан ёки ҳама чизро иҷро кардан. Мисол, you can do everything by yourself. Let me help you. ту худат ҳама чизро танҳо анҷом дода наметавонӣ. иҷозат бидеҳ то кӯмакат кунам. Do badly яъне ки нағз анҷом надодан, яъне ки манфӣ баромадани натиҷаи амал. Everybody did badly on the test. The highest grade was 68. ҳама бачаҳо тестро нағзкор накарданд, бале аз ҳама баланд 68 буд. Do better. Do better. беҳтар кардан. We'll do better next time, I'm sure. бовар дорам ки дафъаи дигар беҳтар мекунем. Do damage. Do damage. зарар овардан, зарар расондан. Did the flood do much damage? оё обхезӣ зарари бисёр овард? Do exercise. Do exercise. машқ кардан, тамрин кардан. I really enjoy doing exercise every day. ман ҳар рӯз машқ карданро дӯст медорам. Do experiments. таҷриба кардан ёки озмоиш кардан. In my business, we have to do experiments every day. дар тиҷорати ман мо бояд ҳар рӯз таҷриба гузаронем. Do homework. вазифаи хонагӣ кардан. I like to do homework. ман вазифаи хонагӣ карданро дӯст медорам. Do laundry. Do laundry. либосшӯӣ кардан. She does laundry every Saturday. вай ҳар шанбе либосшӯӣ мекунад. Do the cleaning. тоза кардан. It's your turn to do the cleaning. акнун тозакунӣ навбати шумо. Do the cooking. пухтан. I don't mind eating in if you do the cooking. агар шумо пухтупаз кунед, ман дар хона мехӯрам. Do the dishes. Do the dishes. зарфҳоро шустан. Whose turn is it to do the dishes tonight? имшаб зарфшӯӣ навбатӣ ки ҳаст. Do the ironing. дарзмол кардан. I have to do the ironing and there is a lot of it. ман бояд либосҳоямро дарзмол кунам. либосҳоям хеле бисёранд. Do the math. дида баромадан, ҳисоб кардан. Why do you have no savings? You do the math. барои чӣ ту захира накарда истодаӣ? ҳисоб карда буро. Do the shopping. харид кардан. I always do the shopping on a Monday. ман доимо дар рӯзи душанбе ба харид меравам. Do your best. тамоми кори аз даст меомадаро кардан. We did our best to win, but the other team played really well. мо тамоми кори аз дастамон меомадаро кардем, аммо гурӯҳи дигар хеле хуб бозӣ кард. Do your duty. кори худро анҷом додан ёки вазифаи худро анҷом додан. Do your duty without regard to the consequences. новобаста аз паёмадҳо вазифаатонро иҷро кунед. Do someone's hair. мӯи сарро шона кардан ёки зебо кардан ёки оро додан. She was sitting in front of the mirror doing her hair. ӯ дар пеши оина нишаста мӯи сарашро шона мекард. Do your makeup. ороиш додан ёки косметика кардан. How long does it take you to do your makeup? шумо барои ороиш додан чӣ қадар вақт сарф мекунед? хуб, тамошобинони азиз, барномаи мо инҷо ба поён мерасад. агар видео барои шумо муфид буд, аз он ягон чиз омӯхтед, пас лайкро паш кунед ва фикру ақидаи худро дар комментария нависед. агар ба мисли ҳамин видео дигар видеоҳо дар мавзӯи collocation ба шумо маъқул бошад, ҳатман дар комментария нависед. оиди дигар феълҳо ва дигар исмҳои хеле маъмули рӯз барои шумо collocationҳо карда пешниҳод мекунем. боқӣ саломат бошед.